салому алайкум бародаро. Оз мо қарор дорем дар ноҳияи восеъ дар яке аз магазинҳои дару тирезаҳо. инҷо ҳастад дарои чӯбӣ, дарои оҳанӣ. оз ин нархоша мепурсем ва ба шумо мегем. инаи дарои таваққа размерашон 90 ба 2, 90 ба 1, 90 доранд. инаҳа чанд намуд фигура ҳаста. инаҳа бо ба ғайр аз инҳо бо фигураҳошане ҳаста ки хеле боло мондагӣ наметавон касе ки бо дар кор боша суратоша роӣ мекунем. наҳа чанд намудаш ҳаста. ин дарои таваққа нархаш 650 сомон. даронашон пластик. инаҳа я таваққа бо дора аз инҳо даронашон оҳанӣ. нархҳои онҳош 850 сомон. ина бародаро даронаш мақсад намхел пластикӣ нархаш 650 сомон. даронашон анамхел пластикай пластик. дарое ки даронаш оҳанӣ 850 сомон анамхел даронаш оҳанӣ ҳастай. инаҳа даронашон оҳанӣ. баъд инҷо ҳастай бо дарои дутабаққа барои калидорҳо. инаҳа не фигураҳош ҳаст. бо аз ин фигураҳош ҳаст. баъд дигар фигураҳо ҳастай. онҳошан суратҳошон ҳаст. касе ки дар кор боша бо суратҳоша интихоб мекунад хел тайёр карда метиҳем. айношам дорад даронаш хел ранги ино пластик дорад. ранги инош оҳанӣ ҳастай. даронаш пластик нархаш 1000 сомон. даронаш оҳанӣ боша нархаш 1400 сомон, 1500 сомон дорад, 1300 сомон. завис ай материалош мекунад. қулфи соз мезанем қиматаракоша бо профилҳои ғафсарми ҳам хел ҳастанд. онҳош заказ қатӣ мешаванд. наҳа баъд инҷа бо не фигураҳош ҳастай. ҳамёда таваққаъни мешавад. ин фигураҳо кадомеш ки маъқул боша таваққоҳошани дорем.